میزان اندیشه، تحلیل و بررسی موضوعهای روز از دیدگاه کارشناسانی ساحه. میزان اندیشه، برنامه تحلیلی در رادیوی فرهنگ با زیورشاهی اکتمشاه. салом шунавандагони азиз, барномаи навбатии мизони андеша аст аз мавҷи радиои фарҳанг пешниҳоди шумо. дар барномаи навбатӣ вобаста ба истифодаи нақлиёти ҷамъиятии электронӣ дар шаҳри душанбе ва иҷрои қарори раиси шаҳри душанбе дар бораи соли маърифати экологӣ эълон намудани соли 2024 суҳбат мекунем. моро ҳамроҳ бошед. ҳанӯз 27 феврали соли равон қарори раиси шаҳри душанбе дар бораи соли маърифати экологӣ эълон намудани соли 2024 қабул шуд, ки тибқи он имсол дар шаҳри душанбе соли маърифати экологӣ эълон гардид. ҳадаф аз қабули ин қарор баландбардоштани маърифати экологии аҳолӣ, тозаву озода нигоҳ доштани муҳити зист, ҳифзи арзишҳои гуногуни экологӣ ва таъмини амнияти экологӣ мебошад. ҳамчунин дар қарор омадааст, ки бо мақсади дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри душанбе 900 рӯзи ободонӣ амалӣ карда мешавад. ба роҳ мондани нақлиёти ҷамъиятии электронӣ дар шаҳри душанбе ба монанди электробусҳо, ки аллакай имрӯзҳо фаъолият мекунанд, иҷрои қарори болозикр аст. вобаста ба истифодаи нақлиёти ҷамъиятии электронӣ ва ба ин восита ба шаҳри сабз табдил додани пойтахти азизамон шаҳри душанбе, бо муовини директори генералии ширкати Акия Авесто Автоматив Индастри Суҳроб Ширинов суҳбате доштем, ки фишурдаи онро пешниҳоди шумо мегардонем. нахуст доир ба таърихи оғози корхонаи мазкур маълумот медодед. ҷамъияти мо ҷамъияти муштарак бо ширкати туркии Акия улашим мебошад ва ин ҷамъият бо мақсади банду баст ва истеҳсоли автобусҳои замонавӣ соли 2018 таъсис дода шуда ва бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санги асос гузошта шуд. дар соли 2018 ва соли 2019 истеҳсоли силсилавии автобусҳоро ба роҳ мондем, ки айни замон чӣ тавре мушоҳида мекунед дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе автобусҳои мо кору фаъолият карда истоданд ва боз як навгонии дигар кардем, ки мо истеҳсоли нақлиётҳое ки бо энергияи сабз ҳаракат мекунанд истеҳсол кунем. онҳоро мо низ истеҳсоли силсилавии онҳоро мо низ ба роҳ мондем. аз оғози ҳамин сол аллакай 30 адад электробус дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе фаъолият карда истоданд. корхонаи мо соли 2018 таъсис дода шуд ва дар марҳилаи аввал мо фақат ба банду баст машғул будем ва дар марҳилаи дуюм соли 2019 оғоз аз соли 2019 мо ба истеҳсоли силсилавии автобусҳо машғул шудем. то ин ҷониб мо барои шаҳри Душанбе 440 адад автобус истеҳсол кардем. 300 адади онҳо автобусҳои 12 метраи дизелӣ мебошанд, ки онҳо бо мутобиқи стандартҳои экологии Евро 5 ҷавобгӯ ҳастанд. 100 адади онҳо автобусҳои дарозии 8 метр, онҳо низ стандартҳои экологии Евро 5 ҳастанд. 10 адад автобусҳои дуошона, онҳо стандартҳои экологии Евро 6, инҳо боз беҳтар ҳастанд ва 30 адад электробусҳои замонавӣ. ва дар баробари ин корхонаи мо дар тендерҳои хориҷиву дохила иштирок мекунад ва дар яке аз тендерҳо мо ғолиб баромадем, миёни 10 ширкати байналмилалӣ. ин тендер бонки аврупои таҷдид ва рушд буд барои истеҳсоли автобус барои шаҳри Бухтар, ки мо барои шаҳри Бухтар 41 адад автобусҳои 8 метра автобусҳои дизелӣ 8 метра истеҳсол карда аллакай супордем, ки онҳо айни замон дар шаҳри Бухтар барои сокинону меҳмонони шаҳри Бухтар хизматрасонӣ карда истоданд. дар баробари ин мо ғолиби озмуни бренди сол шудем 2 маротиба ва дар ҳамин сол мо боз шаҳрномаи навбатиро барои истеҳсоли 30 адад электробус ба имзо расондем бо ҳукумати шаҳри Душанбе, бо мақомоти иҷроии ҳукумати шаҳри Душанбе. айни замон истеҳсоли 30 адад электробус оғоз гардидааст. корхонаи мо ҳамчун конвейер
تغییر به راهموندگی از اولش تا آخرش کمی وقت زیاد میره. وقتی که اولین اتوبوس پورا استیصال گردید و برآمد، بعد از آن تقریبا یک نیم روز پس یک اتوبوس استیصال میشه. اقتدار سالانه ما تا 350 عدد در یک بست استیصال کردن میتونیم در یک سال، یعنی در یک روز تقریبا یک عدد اتوبوس استیصال کردن میتونیم. این وابسته به فرمایش، ما فرمایش رو گرفته بعد از اون استیصال رو آغاز میکنیم. ما پیشکی استیصال کردن تیار کردن نمیمونیم، برای آنکه بسیار محل در هر شهر و هر منطقه طلبات خود رو دارد. مثلا بانک اروپایی تجدید و رشد طلبات خود رو داشت، ما طبق طلبات آنها اتوبوس رو کمتر تغییرات در آورده و دیگر یک چند تجهیزات های نو را که آنها طلب میکنن ما آن تجهیزات را مجهز گردانده بعد استیصال کردیم. این وابسته به طلبات ما تغییر داده بعد استیصال رو آغاز میکنیم. واردات راه آنها برای پرداخت حق راهگیر آنها فرق میکنه از شهر دوشنبه. آنها باز با میکروفون مجهز داده شدند برای که باید راننده با مسافران گپ زدن یا با برای نقطه تنظیمگری رادیو مجهز گردانده شدند که این طلبات ها برای شهر دوشنبه حاضر ضرور نیست. اکثر قسم‌های احتیاطی ما از ترکیه و بیشتر آنها از اروپا و دیگر قسمت‌های دنیا هستند. یعنی محور وسطای نقلیه محور اتوبوس‌های ما ZDF هستند که اینها آلمانی است، شرکت آلمانی. محرک‌های دیزلی ما محرک‌های مرسدس بنز بودند که اینها آلمانی هستند. متحرک‌ها نیز السن یا ZDF بودند که آنها هم نیز آلمانی بودند. محورهای اتوبوس‌های درازه 8 مترمان بریست هستند که اینها ایتالیایی بودند، از ایتالیا. و قسمتی پیش راننده، چنبرکی وسطای نقلیه و قسمت‌های کنترل همش اداره کننده همش اینها شرکت اکتیا فرانسوی. یعنی ما از سببی که ما با شرکت ترکی که شریک هستیم، قطعی شرکت ترکی فعالیت میکنیم، همه تجهیزات های ما اساساً از اروپا یا ترکیه گرفته میشه و به استانداردهای اروپایی جوابگو میباشند. استیصال و خود واسطه نقلیه همه استانداردها و سرتیفیکات هایی که ما داره سرتیفیکات های بین‌المللی میباشند که برای استفاده در اروپا جوابگو هستند. سلامت باشید. تشکر زیاد. امروز اتومبیل های خرد الکترونی به جمهوری تاجیکستان از جمهوری مردمی چین وارد می‌گردند. آیا وابسته به صادرات نقلیات جمعیتی داخلی شهری از دولت‌های خارج فرمایش گرفته اید؟ این زمان گفت و شنید رفته است برای صادرات، ولی ما صادرات نکردیم. و چطور قید کردید قسمت‌های برای الکتروبوس از سببی که خیتا یکی از استیصال کننده بزرگترین باتری و قسم‌های برقی واسطه نقلیات میباشد. ما یکی از شرکت با نفوذترین خیتای CATL قسمت‌های باتری محرک برقی را از خیتای خریداری میکنیم برای الکتروبوس‌های خودمون که آنها کفالت آنها 8 سال یا 600,000 کیلومتر رو به خود میگیرن. طبق معلومات دادید تا امروز 30 عدد الکتروبوس ها به فعالیت شروع کردند. دایر به نقطه های قوت‌دهی آنها چه تدبیرها اندیشیده شده است؟ ما برای 30 عدد الکتروبوسی که استیصال کرده سپردیم به مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه. نقطه برق تامین کنی برای همین 30 عدد الکتروبوس بنیاد ساختیم در حدود کارخانه واحد دولتی کانالی اتوبوس 1. در آنجا 15 عدد تجهیزات برق تامین کنی نصب کردن که یکی در یک مورد 2 عدد الکتروبوس رو قوه برق تامین کرده میتونن. اقتدار تامین قوه برق آنها 120 کیلووات میباشد برای یک اتوبوس. در یک ساعت 120 کیلووات تامین کرده میتونن. یعنی قوه ماکسیمالی آنها 240 کیلووات رو در بر میگیرن و این برای فرمایش نوبتی مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه پیش بینی کردگی هست برای بنیادی نقطه برق تامین کنی نو را که برای به ممنوعیت که این اتوبوس‌ها سر وقت با قوه برق تامین شن و به فعالیت آغاز کنن. چطور میدونید که این اتوبوس‌ها از صبح صادق تا دیر شب کار میکنن، وقتی قوه برق تامین کنی آنها خیلی تنگ است. یعنی برای همین ما اقتداری برق تامین کنی آنها را زیاد گرداندیم که در مدت 3 تا 4 ساعت پورا با قوه برق تامین شوند. آینده درخشان است. باز قرار رئیس شهر دوشنبه برآمدگی است کانسپسیا باید با گزارش با نقلیات برقی ممکن خبردار باشید همتون. در همونجا قید کرده است که 700 عدد الکتروبوس باید برای شهر دوشنبه تامین گردد. یعنی 700 عدد اتوبوس‌های همه اتوبوس دیزلی با
автобусҳои электрикӣ иваз карда мешавад. Аз ин либос мо нақшаи ояндамон ҳаст ки барои шаҳри Душанбе автобус истеҳсол карда таъмин кунем, автобусҳои барқӣ. иқтидори қувваи электробусҳо барои чанд соат ҳаракат кардан кифоя аст? ҳаҷми батареяи электробуси мо 350 киловатт соатро дар бар мегирад. ҳаҷми худи батареяи электробус. иқтидори ҳаракати он то 300 километр кифоя аст. яъне дар як рӯз саатҳо бемамоният фаъолият мекунад. мо боз хронометраж гузарондем дар хатсари 8, 3, 18 ва дар баробари хронометраж гузаронда мо ба мусофиркашонӣ фаъолият кардем. холӣ нарафта наомадем, навбат гирифта фаъолият кардем дар худи хатсар дар вақти часпик, аз часпик берун бо васита ба зиёд шудан ва кам будани мусофирон ҳамаша ба назар гирифта бо истифода аз таҷҳизоти хунуккунандаю гармдиҳанда ҳамаша истифода будем. як рӯз бемамоният қувваи барқаш мерасад, кифоя мекунад, зиёдатӣ мекунад. яъне вақте ки ба автобаза барои қувваи барқгирӣ меояд 40%, 50% ҳамин хел заряд қатъи омада заряд мегирад. гоҳи ҳатто аз ҳисобе ки даври камтар мекунад вобаста ба навбати доштагиш он воситаи нақлиёт ҳатто 60% қатъи меояд заряд гирифтанд. ташаккури зиёд. дар каталоге ки айни ҳол мо ба он шинос гардидем, доир ба нақлиётҳои ҷамъиятии троллейбус ва метробус маълумот додагӣ ҳастед. ба истеҳсоли онҳо шурӯъ намудаед ё не? нақшаи троллейбус буд. нақшаи троллейбус мо истеҳсол кардагӣ ҳастем. троллейбус дорем, вале вобаста ба фармоиш мо истеҳсол мекунем. агар фармоиш набошад, истеҳсол намекунем. метробус ин 25 метр дарозӣ аст. барои раҳои худмон бисёр ин мураккаб аст. барои манёврис дида камтар чӣ дар кор аст, раҳои кушодтар дар кор аст. лекин ин барои Туркия аллакай истеҳсол шудагӣ аст. дар Туркия фаъолият мекунад метробус. ин иқтидори ҳаҷми мусофирони ин метробус ба 300 адад зиёд аст, 300 нафар. доир ба мутахассисон, кормандон чӣ мегӯед? Чанд нафар ҳастанд? айни замони 150 нафар корманд дорем, ҳамаш кормандои маҳаллӣ. мо асос аллакай иқтидори тарбия кардан, омӯзондани коргарро дорем дар худи корхонаи худамон. таҷриба ҳаст. дар марҳилаи аввал мо рафта дар мутахассисони худмон дар Туркия омӯзонда будем ва мутахассисони онҳоро оварда дар ин ҷо омӯзиш гузаронда будем ва айни замон мо муҳандисои мо пурра омода ҳастанд ки мутахассисоро дар ҳамин дохили корхона тайёр кунем. дар ҳамаи хатҳои масалан истеҳсолӣ мо метавонем мутахассис тайёр кунем. худамон саломат бошед. ташаккури зиёд. оё муҳандисони мо имрӯз дар нақлиётҳои истеҳсолшаванда имкони тағйирот ворид намудан, эҷод намудани ин ё он қисми нақлиётро доранд ё не? дорем, албатта дорем, вале аз сабабе ки барои гирифтани сертификат бисёр кори мураккаб аст, душвор аст, қисми асосии нақшақашӣ ва эҷодкорӣ дар Туркия мешавад ва онҳо баъде ки як тағйирот агар дароварди дар воситаи нақлиёт ҳамин чӣ сертификате доред, асарка рафта ҳамаи сертификатҳоро мегиред. бурда ӯро озмоиш мегузаронанд, мебинанд, бо асарка сертификат медиҳанд. барои ҳамин як дигаргун кардани як ҷои автобус ин худаш хеле кори душвор аст, барои ки барои як дигаргун кардан бояд сертификат гирӣ. мумкин ягон параметри ягон чизаш тағйир ёбад. истеҳсоли автобусҳои дуошона чӣ натиҷа доданд? автобусҳои дуошона хеле натиҷаҳои хуб дода истоданд. барои мусофирон хеле қулай аст ва барои туризм ҳам хеле хуб аст. лекин хеле қайд кардем бо фармоиш. агар фармоиш шавад мо истеҳсол мекунем. мо вобаста ба фармоиш. агар фармоиш нашавад, истеҳсол кардан дар ҷо хор рафт, ин ҳам барои мо фоидавар нест, ба зарар аст. ташаккури зиёд. истифодаи як электробус чанд сол кафолат дода мешавад? электробусҳоро мо барои қисматҳои барқиш 8 сол ё 600 000 километр метем кафолат ва худи каркас бадани автобус 10 сол. бо истифода намудани 600 000 километр ё 8 сол метавонем дастгоҳҳои қувватдиҳандаашонро иваз кунем ё аз эътибор соқит мешаванд? не, аз эътибор соқит намешаванд. метавонед аз эътибор соқит кунед, неки фаъолият мекунанд, лекин дар дохили ҳамон 8 соли фаъолияташ дар дохили чӣ аст? гарантия аст. дар дохили гарантия аст. агар ягон камбудиш ягон чӣ шавад, масалан таъмир карда мешавад. кафолат медиҳад ки масалан ҳамин қадар сол бе проблема фаъолият мекунад. агар кард, мо масалан ба зиммаи худ гирифта таъмирш мекунем. дизели мо 2 сол, 200 000 километр. 2 сол ё 200 000 кадомаш якум биёяд муҳаррикҳои дизелӣ.
саломат бошед. Дар масъалаи дурнамои маҳсулоти истеҳсолшаванда чӣ тадбирҳо андешида шудааст? Масалан, бо ба итмом расидани муҳлати истифодабарии нақлиёти электронӣ ки имрӯз шумо истеҳсол мекунед, чӣ гуна кор кард мешавад? барои ин дурнамоӣ аллакай пешакӣ шуда буд бо тасдиқи барномаи рушди нақлиёти барқӣ ки аз ҷониби вазорати нақлиёт омода карда шуда буд. дар он барнома аллакай бунёди корхонаи нобудсозӣ ё ки дубора утилизатсия аст аллакай пешбинӣ шудагист дар барномаи рушди нақлиёти барқӣ ва дар баробари ин бунёди корхонаҳои ҷамъоварии батареяҳо низ пешбинӣ шудааст ва бунёди корхонаҳои таъмир низ дар ин барнома пешбинӣ шудааст ва инфрасохтор яъне нуқтаи барқтаъминкунӣ. ҳамаи ҳамин чизҳо аллакай дар барномаи рушди нақлиёти барқӣ аз соли 2023 то 2028 аллакай пешбинӣ шудааст. муҳлати барнома лекин ҳамаи ҳамин масъалаҳо пешбинӣ шудааст. дар масъалаи бехатарии нақлиётҳои истеҳсолшаванда чӣ гуфта метавонед? мо барои сохтани каркаси автобус профилҳои хеле бақувват аз Туркия ворид мекунем ки онҳо чӣ тавр дидем дар бисёр садамаҳо қадар зарари сахт дидагӣ нестанд. ҳатто садамаи шадидам зарари сахт дидагӣ нестанд. бақуввати худи автобусро нишон медиҳад. саломат бошед. саволи ниҳоии мо: дар сурати корношоям гардидани қисмҳои эҳтиётии электробусҳо корхонаи истеҳсолнамуда таъмир мекунад ё масъулини ҳукумати шаҳри Душанбе вазифа доранд таъмир намоянд ва кадом қисмҳои онҳо бештар осебпазир мебошанд? айни замон 5 моҳ расо фаъолият карда истоданд ва ҳар рӯза баромада дар хасар фаъолият карда истоданд. яъне ҳозир нав ҳастанд, лекин аз рӯи нишондиҳандаҳои ҳозира хеле худро хуб нишон дода истоданд ва дар масъалаи таъмир дар Душанбе корхонаи ҷДММ Сити сервис қарор дорад ва таъмири автобусҳо машғул аст. ҳамаи автобусҳое ки дар шаҳр ҳозир фаъолият мекунанд аз ҷониби ҳамин корхона таъмир ва нигоҳдорӣ карда мешавад. яъне ҳамаи хизматрасони техникии онҳоро саривақт иҷро мекунанд ва дар баробаре ки масалан воситаи нақлиёт мо ба истифода супордем ва онҳо барои хизматрасонии саривақти худшон нарафтанд, ин корхона ба худи корхонаи нақлиёти баромада мегӯяд ки ҳамин воситаи нақлиётро барои хизматрасони техникӣ биёред ки агар наёред масалан аз кафолат берун мемонанд. барои дар доираи кафолат нигоҳ доштан бояд ҳар як хизматрасонишро саривақт иҷро кунед. масалан дар 30,000 километр бояд як бор хизматрасони техникӣ гузаронед, дар 60,000 як бор хизматрасони техникӣ гузаронед ва дар ҳолати масалан садама ё ки дигар корҳо ҳам ҳамон корхона худаш қисмҳои эҳтиётиро ки дорад пурра хизматрасони техникиро ба амал мерасонад. шунавандагони азиз, ёдовар мешавем ки шумо суҳбати моро дар робита бо фаъолияти нақлиёти ҷамъиятии электронӣ ва ба ин восита ба шаҳри сабз табдил додани пойтахти азизамон шаҳри Душанбе бо муовини директори генералии ширкати Акия Авесто Автомотив Индастри Суҳроб Ширинов шунидед. боиси тазаккур аст ки дар кишвари офтобрӯяи мо ки дорои табиати нодир, экологияи беназир мебошад, таваҷҷӯҳ ба ҳифзу нигоҳдошти экология сол аз сол пурзур мегардад. далели ин гуфтаҳо дар он аст ки ҳамасола дар саросари кишвар дар мавсими нихолшинонӣ миллионҳо ҳазор бех дарахтони сояафкану мевадиҳанда ва гулҳои ороишии ҳамешасабз шинонида мешавад. истифодаи нақлиёти ҷамъиятии электронӣ ва хусусӣ низ идомаи ин тадбирҳо аст ки мақсад аз ин амал ҳифзи табиат ва сарсабзу хуррам нигоҳ доштани тоҷикистон ватани азизамон мебошад. шунавандагони гиромӣ, инҷо барномаи мизони андеша аз радиои Фарҳанг ба анҷом мерасад. муаллиф ва суҳбаторо дар барнома бо шумо будам ман Зеваршоҳи Уктамшоҳ. барномаҳои дигари мо идома дорад. бо мо бошед.